зайниддин амонов тоҷири бозори фаровони душанбе аз ин пас тухми мурғи хориҷӣ намефурӯшад, ҳарчанд 5 соли ахир аз Ирону Русия ва Қазоқистон тухм оварда мефурӯхт. ӯ мегӯяд мавориде буд ки як қисми маҳсулоташ дар роҳи дароз то ба Тоҷикистон вайрон шудааст. пеш аз тасмими Зайниддин барои фурӯши тухми мурғи дохилӣ, оҷонсии Тоҷикстандард 30 соҳибкори ҳамин соҳаро тавсия дод ки аз воридоти тухми хориҷӣ худдорӣ кунанд. дар ҳақиқат ин маҳсулотҳо бисёртар аз Федератсияи Россия, аз Ҷумҳурии Қазоқистон, Қирғизистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон ворид мегардид тухми мурғ. Тухми мурғ маҳсулоти тезвайроншаванда аст. мо дар нақша гирифтем ки ба рӯзҳои наздик бо соҳибкороне ки ба чунин кор сару кор доранд, бо онҳо як бор дигар суҳбат намуда ба пуррагӣ ҳаракат мекунем ки воридашро манъ кунем, барои он ки истеҳсоли ватани мо ҳозир ба пуррагӣ ватани моро бо тухми мурғ, яъне ки ба пуррагӣ таъмин карда метавонад. Тоҷикстандард мегӯяд ин тасмимро барои он гирифт ки тавлидкунандагони дохилӣ пешрафт кунанд. ба Тоҷикистон дар соли 2015 аз хориҷ 1000 тонна тухми мурғ ворид карда буданд, аммо дар 4 моҳи имсол воридоти тухми мурғ то 40 тонна поин омад, чун харидаш кам шудааст. нархи худамон 63-64 дирам аст. ин худамон хориҷаш ҳаст 61 дирам. тухми чиз мисол қирғизда тухми худамона бисёртар вай савдо мешавад ва фурӯш меравад. Тухми хориҷа савдо сустар аст. ай хориҷа мегуфта дар раҳи гуфта савдо ам сустар аст. тухми мурғ аз серистеъмолтарин маҳсулоти ғизоӣ барои сокинони Тоҷикистон аст. ба гуфтаи оҷонсии омор ба ҳисоб меона ҳар сокини кишвар дар рӯзе то 2 тухм истеъмол мекунад. мардуми худамон тухмро барои мисол саҳари барои пухтупаз мисол бо осонтар дохед мисол бутани партоз мисол мехӯрад ва мактаб як ҷо мерад мисол кор мерад чиз мекунад мисол сабукдар дохед. тавсия барои ворид накардани тухми мурғи хориҷиро соҳибкорон бе чуну чарои зиёд пазируфтанд ва мегӯянд ба ягон навъи дигари соҳибкорӣ рӯ меоранд, зеро худ ба худ хариди маҳсулоту даромадашон то рафт кам мешуд. соли гузашта дар Тоҷикистон 360 миллион дона тухми мурғ истеҳсол шудааст ки 10 миллион дона аз як соли пеш бештар аст, миқдоре ки ба гуфтаи мақомот ба ҳамаи сокинони кишвар мерасад.